салом алейкум, дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. Як минута видеообращение Иқболи Чумода. Иқболи Чумод, ту мегӯӣ ки ман ҳақиқата гап мезанам. Ту номард айпуш гап назан. Задни худа шумо задагӣ. Ман ин номи худам гап мезанам. Ман дар конса мерам. Ман мехоҳам ки Тураҷозодара пишти панҷара барам. Чӣ фаҳмидӣ? Ин казёле ки дар рӯи экран дидесин, ман ҳамира истифода мебарам. Ту мана мефаҳмӣ? Ту кит як чумо ҳастӣ. Ту мана дар кор нестӣ. Мана кабирии ту дар кор аст. Ман дар Тураҷозода дар кор ки ман мехоҳам шоколад пишти панҷара барам. Ту ба гапот ҷавоб бите ки ман одами давлатиам. Шумо давлат интереси нестӣ. Мефаҳмед? Интереси нестин шумо шоколад. Барое ки давлат медонад ки шумо як клоун одамед. Як проститутка Европа ҳастед ки шуморо имрӯз США истифода бурдесай. Ман рӯи рост гуфтесам, главар государства Америкара главный террорист.